ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед боз ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Иншоалло ки ҳама соҳу саломат ҳастед. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем ва бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар ба шумо чунин мошинҳо лозим бошад, ҳатман дар таги комментария муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастанд дар канали мо лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. хуб бародарҷонои азиз, шумо мошин, хона ё ягон лавозимоти дигар дошта бошед, мехоҳед реклама кунед, метавонед дар ватсаби мо муроҷиат намоед. бародарои азиз, навори имрӯзаро мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстони азиз, мошини якми мо ВАЗ 2107 мебошад. соли бароришаш 2004. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, танҳо бензин мебошад. бародарҷоно, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 13000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 76000 рубли русӣ мебошад. бародарҷонои азиз, соҳиби мошин дар ҷа қайд кардагие ки савдо дар пеши мошин мебошад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дигар маълумоти бештаре додагӣ нест барои мора. хуб дӯстони азиз, мошин навбатӣ боз ВАЗ 2115 мебошад. соли бароришаш 2010. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, танҳо бензин мебошад. бародарҷоно, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. состоянияш хитон дидесем бародарҷонои ма. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархи 16000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 93000 рубли русӣ мебошад. бародарҷонои ма, соҳиби мошин дар ҷа қайд кардагие мошин состоянияи созай, муҳҷати солона надора, номерош бо плюс падарка уфтагия. бародарҷоно, беҳуда занг назанед, уфтагиян. хуб дӯстони ма, мошин навбатии ВАЗ Приора мебошад. соли бароришаш 2009. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, танҳо бензин мебошад. бародаро, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. бародаро, нархи 33000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 193000 рубли русӣ мебошад. дӯстони ма, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагие танировка ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар вақт дора. 4 тай дигар балони нав. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони ма, касоне ки меҳмон ҳастен, лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. дӯстони ма, мошини навбатии Mercedes Benz мебошад. соли бароришаш 1991. мотор объёмаш бошад 1.8 сӯзишвориш, дизели холи. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 20000 сомон. ба рубли имрӯза гардонем 117000 рубли русӣ мебошад. бародарои ма, соҳиби мошин дар ҷа ягон маълумоти бештари дигар додагӣ нестай. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад. занг зада маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин пайдо кунем. бародарҷонои ма, хуб дӯстони азиз, боз мошини навбатии мо Opel Astra F мебошад. соли бароришаш 1997. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. дӯстони ма, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 29000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 170000 рубли русӣ мебошад. дӯстони ма, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагие ки хадавоёш камтар кор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора. мотор патораш ҳама 100% вагона 1 даст гаштагие мега мошин. боз ҳам занен ягон чи муомила мекунем, фақат срочни сум дар кор афтагие. дӯстони ма, мошини навбатии мо Opel Astra F мебошад. соли бароришаш 1992. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. дӯстони ма, коробка передача механика. мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархиш 22000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 129000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мошин дар ҷа қайд кардагие бародарҷонои ма, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор хадавоёш ҳама 100% афтагие. дигар ягон маълумоти бештари дигар барои мора додагӣ нестай. дӯстони мо, занг бизанед, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунед.
хуб дӯстони азиз, охирон мошини мо Chevrolet Spark мебошад. соли бароришаш 2010, мотори объёмаш бошад 1.1, сӯзишвориш танҳо бензин мебошад. бародарои мо, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Худҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 58 000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 340 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ма, даҷа соҳиби мошин қайд кард, кондитсионераш кор мекунад, 4 дар электропакет, мултирул. дигар ягон маълумоти бештаре додагӣ нестед. бародарои ма, занг занед, маълумоти бештар ва васиқи соҳиби мошин пайдо кунед. боқӣ монда то навори оянда хонободу сарбаланд бошед дӯстои ма.